Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷи ҳама каса бардур азиз чихелен созен хубен саломатиётон хубай настренатон созай подписчикои ғарибам ҳама каса тинҷен хубен худовандсоз бошен ва навори имрӯзаро гӯш кунен. Дар имрӯза мо бардури азиз мошини Opel хечипек астай мерседеси абъёми рӯй кардагиян замин астай дар шаҳри Ваҳдат хонаҳои заминимо сар мешавад шаҳри Ҳисор шаҳри Бохтар Уяли Россия шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон ва шаҳри Душанбе қариби Мошин бозор. Квартираҳои арзон астай дар ноҳияи шаҳри Нав ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Хуҷанд. Хизиқи видео ҳамияки хонаи заминии дар Федератсияи Россия 280,000 рублш мега. Хонаи заминӣ дар Россия 280,000 рубл 41,000 сомон мешава ҳисоб китобш кардем ва сехонага квартира бардурои азиз дар Тоҷикистон 110,000 сомон ай. Ва дигар чизои арзон амроӣ кардаган видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунем бардурои азиз. Настрено соз бошед дона лайки бепала биҷиқен бо хела хуб мешава ва ягон чи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp бинависен ма реклама мекунам. Ана ки мирим усуста. Салом алейкум бародаро, апа хӯрам каме мадури телефони бақват гирифтаги бародаро. Бародарои ғариб агар шумо бихарин даставка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз бе YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум подписат акин лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бим бародаро алиши болушум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо даставка бесплатна лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро даставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 907 89 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобо хе телефон бародаро дорим лайкора бизане видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки каде мақсад TikTok дорин YouTube надорин YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорум да YouTube телефон тиҷе YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро тоҷиқа бизанен YouTube да канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастмо телефон хариби бардар дар панаи худо боши. Дӯстони азиз аки бачаячки дор навора сар мекуна ин видео бардурои азиз камтар дароз омадаги яъне қариби 20 минут ҳастай неки қизиқе қизиқиш бардурои азиз ранги ами кинои Ван майда барои ҳам видеои имрӯзаро тоғиша тамошо кунем бардурои азиз хонаҳои гизала вабше бомбай дохи. Дӯстони азиз яке мегзарем ба яке миллион имрӯза агар ҷои кор дабоши наушникора биза майда мерем чайкаваткада бардурои азиз квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавҷ радиостансия мегуфтиянаш духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 40 квадратни метр ремонти хона 100% салафан қати пула биё битеу бидро зиндагӣ ки бардурои азиз ягон расход намекунида хулоса овсвеч мега ҳаста уҷратор 100% ана квартира қати ҳамаи чизош фурӯхта мешавад мега нархиш 220,000 сомонӣ. Ин як бор дига мегум та дихонага якум этаж ноҳияи Рӯдакӣ бардурои азиз 40 квадратай ҳамаш 100% қати чизи чораш 220,000 сомон агар бигем ки номерои канали Саудотеҷи гирифтим шумода арзон мекуна бо ҳами яка мега ки ана бо яде квартира дига дорам да ҳами доми барамдагиш хай хулоса занг мезанен мерен мақсади квартираро мебинен бо яде квартира дига дора дар ҳами ноҳияи Рӯдакӣ дар ҳами доми барамдагиш хулоса номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp ҳам дора бардурои азиз занг бизанен инами квартира не ки мада маъқул шид дихонага ана якум этаж 220,000 сомон бовар ки нархи зурайда охи хулоса фули фулам бигем мешава сум мешид ҳози хидм мехаридимаш номерои телефонаш ҳаста бардурои азиз занг зада маслиҳат кунен. бардурои азиз мегзарем мадими эълони имрӯза ҳами эълона гӯш кунем бардурои азиз касе ки шаҳри Душанбе хона харем бо диққат гӯш кунен ихели нархи наво нестайда оқои хулоса хонаи десен бардурои аз қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон рӯ парои Мошин бозор лавираи Калон ҳами мошин мефурӯяд ба чанд қабсетка ома мегӯӣ 2 сотиқ замин да 3 дар хона кардагӣ ремонти хона 100% евроремонт гизалай бадай медрои бардурои азиз ягон расход намекунӣ мега овсвеч ҳастай уҷратор 100% гирди хона ва круг маҳкамай нархша гӯш кунен нархша қизиқи видеои бардурои азиз и нархиш 165,000 сомонӣ ина бардурои азизам 2 сотиқай 3 дар хона ремонтиш гизалай бадай мега 165,000 сомониш мега бардурои азиз агар бигем ки номерои канали Саудотеҷи гирифтам шумо да гарени арзон мекуна хулоса бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед.
бардурои азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза бо диққат ҳами эълона гӯш кунен. дӯстони азиз опел хетчбекай неки фасониш аяхе лексус да фасонай хулоса тинҷайда охи мошин касе мошин хар бошен бардурои азиз бихарен иншоалло ки бурд мекунен. дӯстони азиз хеле ки ана медонен опел хетчбекай соли баромадаш 1997 сӯзишвориш газ бензин абиём мотораш 1.6 пир аст то як коробкаш механик ана балонош 80% аккумулятораш нава як сола ҳуҷҷат як сола танировка дора ду дари пеш бардурои азиз электропакетай кондисионер ABS хулоса ҳамаи чира дорада охи ами ранги самолётай чашкиёш мега варид нестай бардурои азиз ин мошин барои хидша тайёр кардагиам бегаё 2-3 соат дар ини қирғанда прогулка мекуна ба мошин кам-кам катеца мекуна и такси пакси намезанада хулоса мошин тенҷай просто як камтар сумаш дар кориш дагиай нархиш 42000 сомон бозор барам хели мошинаби 6000 мега неки бародар да срочни пул дар кориш дагиай барои ҳамин нархша арзон кадай бардурои азиз занг бизанен 42000 сомон бихаренша. дӯстони азиз подписчикои ҷуни ширин аки як камтар механдем марҷона нависае ки маълим бошӣ ҳама талабо ба савод мешаванд хушрӯ мефаҳмонӣ гап нест худо зинда бошен раҳмат мегӯм бароям хеле подписчикое ки мақсад моро дастгирӣ мекунанд подписчикои мисол асосианда подписчикои реални ҳастанд зинда бошен сарбаланд бошен ҳамеша ба пеш. дӯстони азиз мегзарем ба чорум эълони имрӯза бардурои ки дар федератсияи россия қарор доред марҳамат хонара гӯш кунен телевизора пас кунен хонара гӯш кунен. дӯстони азиз срочно хонаи фичи қарор дорад дар россия курский област канишеевский район 35 сотиқ заминаи ду дар хонаи калон дора қати калдоршай ремонти хона миёна будай обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% газ отоплени дора кухни баня ҳоҷатхона оғил подвал ҳам дошта бардурои азиз қариби хона да мактабаш наздик будай мақсад мактаб наздик будайда хулоса 35 сотиқ ду дар хона нархша мега ки 280000 рубл ина бардурои азизам марҳамат касе ки мисол анами адресора медонен ана Курский област Канишевский район мега 280000 рублш мега бардурои азиз сомони қати ҳисобш кардем 41000 сомонӣ мешидай соҳибш мега ки харидорои аниқ занг бизане ягон мошини старексам боша алиш мекунам. касе панҷум эълона тамошо кардеса бига ки о ака тамошо кардесам панҷум эълона. дӯстони азиз ин хонаи фасони хушои десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор кӯчаи мавлончар 7 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ кухни ҳоҷатхона ошхона ҳамом доштай ремонти хона нормални будай фундаментҳои хонаҳои фасонаш рехтагиай маҳсулотош ҳастай мега ғиш семен қим арматур хулоса ҳама чизоша овардагиай фақат устора миёриву мевардори хонара овсвеч мега без проблемай постоянӣ ҳастай ҳуҷҷатҳои хона 100% будай бардурои азиз нархиш 360000 сомонӣ мега 7 сотиқ заминаи 3 дар хонаи тайёр дора фундаментҳои хонаҳои фасонаш рехтагӣ будай бардурои азиз дар шаҳри ҳисор кӯчаи ана мавлончар нархша чхеле гуфтам 360000 сомон касе харидор бошен бигӯен ки номеро раи канали сауду теҷӣ гирифтам шумода арзон мекуна. дӯстони азиз як комментари фасона мехонем баъд чақчақ мекунем бо далши қурбоналӣ нависае ки сум надорам барои хонахарӣ не ки видеоҳота тамошо мекунам настренем зур мешава зур чақчақ мекунӣ мега бардурои азизам хаста набошен илтимос мекунам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷихен. дӯстони азиз срочно мошини фурӯшӣ мерседес объёмни ана ира мерседес меган мерседеса мерседесу шайухӣ срочно мошини фурӯшии мерседеси объёмни соли баромадаш 2000 сӯзишвориш бензин объём мотораш 1.8 коробка механик ҳуҷҷат танировка 1 сола 4 та баллони нав дора хадавоиш туб вореяй краска без сарапина автопилот доштай мошин бардурои азиз кам гаштагиай неки худаш дастурат ҳам маълумай ухӣ адрес бардуро шаҳри ваҳдат нархиш 88000 сомонӣ мега
88000 сомон мега. камтар савдо мешава. касе харидор бошем бардуи азиз, хай мисол бо занг мезанен, дига маълумотоша мегирен. шаҳри ваҳдат 88000 сомон мега. соҳибш мега ки то ана 14/02/2023 занг бизанен, баъди ҳамин числа занг назанен мега. дӯстони азиз, мегзарем ба 7 элони имрӯза. анами хонара гӯш кунед. касе ки ай шаҳри бохтар, яъне ки мисол тарафи вахш хона харен. маълумот чапол нигоҳ мезанам. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри бохтар, шаҳраки Киров 2, ноҳияи вахша нигоҳ мекунад. ай бозори Ҳоҷи Шариф я 7 ё 8 километр дур будае, пеши аэропорти кӯҳна. 15 сотиқ заминда дар хона кардагӣ веран подвал дора. меҳмонхонаш ремонти замонавӣ кардагиай. ягон меҳмон меяст, сразу меҳмонхонада ҷош мекунида. хулоса овсвеч ҳастай документош, ана паспорт дора мега документош. дарахтои мевадиҳанда ам дошта бардрои азиз, нархиш 200,000 сомонӣ. нархи зур айне ки бовар ки шаҳри бохтар, шаҳраки Киров 2, айн бозори Ҳоҷи Шариф 7-8 километр дур будай, пеши аэропорти кӯҳна мега. 200,000 сомон нарх бардуи азиз, ана сотиқаш 15 сотиқ заминай дар хона. бо маълумотша дар бар экран навистагим, пули урусчам навистагим бардуи азиз. ҳар ди номерош имо WhatsApp дора бардуи азиз. занг зада хонаи арзона ай шаҳри бохтар, шаҳраки Киров 2 бихарем. не ки ана ноҳияи вахша нигоҳ мекуна. ай бозори Ҳоҷи Шариф хеле гуфтам 7 ё 8 километр дур будай. хулоса маълумоти бештара занг мезанен, мегирен. бисёри бардорои ғарибмон хоҳиш мекунанд ки аз шаҳри Душанбе хонаҳои арзон бумон. ина марҳамат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор, 2 сотиқ заминда, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. хонаҳо ремонт дора, медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳо 100%, баня ҳоҷатхонарам доштаи. нархиш 160,000 сомонӣ мега бардорои азиз. чӣ хел нархи зурда? шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор, 2 сотиқ 3 дар хона, 160,000 сомониш мега бардорои азиз. касе харидор бошем, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷи гирифтам, шумода арзон мекуна. дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои WhatsApp ма бинависен. ман реклама мекунам. номерои мара аввали видеода меёвен. аввали видеора нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай ё ана якум комментарра бинем бардорои азиз, номерои ма ҳастай. чизе ки барои реклама дошта бошед, дар номерои WhatsApp ма бинависен, ман реклама мекунам. навора тамошо кунед. бачаҳо, чапхия кофе талх абза ки ба фирм ховод бурдесай. мегзарем ба як замини арзони дига. ин замина дисем бардорои азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширинбулоқ. 6 сотиқ заминай, заминаш рыждай, барои хона кардан тайёр будай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, қариби заминда мактаб, магазин, масҷид наздик будай. хулоса замин бардорои азиз, ҷои зурда будай, да ҳамаи чӣ наздик будай. нарша мега ки 55,000 сомонӣ бигӯ. ина марҳамат бардорои азиз, бисёр замини арзон мегӯен. марҳамат на занг бизанед, замини арзона ай шаҳри Ваҳдат бихарен. 6 сотиқай 55,000 сомон. номерои телефонаш ҳастай, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 10 элони имрӯза. хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. неки дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар деҳаи Уялӣ, 5 замошка. 12 сотиқ заминда, 3 дар хона қатъия веранҷ кардагӣ. хонаҳо бардорои азиз ремонт дора, ремонташ миёна будай. овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагия чӣ хеле десем бардорои азиз, дарвозаи хушрӯ будай. гирди хона маҳками хушрӯ, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. нархша 150,000 сомонӣ мега. нархи зур не ки бовар ки.
ана деҳаи уялияй панҷум замошка чӣ хеле гуфтам 12 сотиқ 3 дар хона нархиш 150 000 сомон. касе харидор бошем бардорои азиз ай канали мисол бигем ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам шумода арзон мекуна дар рақамҳои тоҷикистонаш ҳастай номерошда имо WhatsApp ҳам дора бардорои азиз занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз гиром киси телефона баландтар кунед ки мегзарем ба квартираҳои арзон. И квартира дестем бардорои азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 42 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштаи соҳиби квартира мега ки срочна хона дар ноҳияи шаҳри Нав. адрес домодих нависагиай 4 этажкоҳо. нарша бардорои азизам чӣ хеле ки дар бар экран навистагиам 132 000 сомониш мега. духонага якум этаж ноҳияи шаҳри Нав 132 000 сомон. касе харидор бошем бардорои азиз бо арзон мекадай. пули урусӣ қати 929 000 рубл мешидай. бардорои азизам мегзарем ба 12-ум эълони имрӯза. бисёри бардоро дар комментария мегӯянд ки акай шаҳри Хуҷандам квартираҳои арзон бомон мақсадам территорияи Хуҷанд ина марҳамат гӯш кунед. квартира дестем бардорои аз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд район Табошаҳр гуфтагиай сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 72 квадратни метрай. домои пешна квартира без ремонт будай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки сехонагаи фурӯшӣ дар 4 этаж қарор дора мега. домои самарқандӣ будай. самарқандский дом гуфтагиай стари ремонт будай, яъне ки нана ремонташ кӯна будай. бардорои азиз мегири хай мисол як камтар ремонт мекунӣ медорои зиндагӣ мекунӣ. нархиш зур не ки сехонага 4 этаж нархиш 110 000 сомонӣ. чӣ хеле гуфтам бардорои азиз без ремонтай. харидорои аниқ занг бизанед. номерош номерои Тоҷикистонай. дӯстони азизи баъд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ада комментария фасона мехонем баъд хайрихуш мекунем. азизалло нависае ки бародар Савду Тиҷи агар ҳами ачкиёта бигирӣ чо мекуна? гапи қабеҳ нагӯй мега. чо мекуна ҳечи намекуна. магар ҳами ачкиёи сиёра бигирем ачкиёи сафед монем да. Москва 82 нависае ки гил дар болои харай Савду Тиҷи дигарай лайка задам ба шата зинда бошӣ ҳамеша. қанд тавзани шеринар Москва 82 саломат бошӣ. акай сафара нигаҳ кунед чӣ нависае. нависае ки гил дар болои телефон лайка биза ба магнитофон. бача дӯстони азиз афашко модару хоҳаро раҳмат мегӯям барои дастгиритони ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз ки ҷое ки мошин, аз ки ҷое ки замин, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки квартираи арзонроӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид бароям дастгирӣ кардани бачаи ачкидорам я дона лайки бепла дареғ надорена ки 15-20 000 одам тамошо мекунена ки 1000-1500 лайк мегира. ба фикрам ки ҳамамон тоҷик ҳастем бардорои азиз. барои ҳамон я дона лайки бепала бичхен дастгирии шумо пешравии моай. хая ки настерини буд камкам қаттиён шӯхӣ кардам. ягон гапи ана паста биланд гуфта бошам пешакӣ бахшиш мепарсам. барое ки ман акам хеле гап занида омӯхта шудагиам ва комментарияи фасонтона интизорам. касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездаро бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. худованд нигаҳбонтон боша.